вай хеле зиёд аз пошхӯрии шӯравӣ нороҳат буд. вай худро ҳамеша гражданини СССР мешинохт. барояш муҳити бисёрмиллатаи Душанбе хеле мақбул буд. вай мегуфт баъди пош хӯрдани иттиҳоди шӯравӣ ҳама давлатҳо дар ҷангу хун оғӯшта шуданд. ҳамин гуна барои ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон ҳам ғам мехӯрд. дӯстони зиёди ӯро куштанд ва ӯ баъди ин ҳодисаҳо мегуфт ман дигар ба Душанбе барнамегардам. ин Душанбеи дигар аст. мегуфт ман як пораи худро албатта дар ин шаҳр мегузорам, вале дигар барнамегардам. Мы снимаем «Лунный папа», да, там ночью мы, это то еще сил, наверное, вот, понимаешь, вот может это еще на дальнейшее это его действовало. вай одами ғайриоддӣ буд. тасаввур кунед, мо филми «Падари Маҳтобиро» мегирифтем. рӯзе соатҳои 7 ё 8 баъди наворбардорӣ ба ҷои хоб баргаштем. тамоми ҳайати эҷодиро ҷамъ карда машварати кории фардоро кардем. нақшаро кашидем. ногаҳон соати 2 шаб маро бедор карда гуфтанд ки Бахтиёр нақшаро барои фардо дигар кард. фалон саҳна бо фалонаш тағйир дода мешавад. вале ман медонам ки саҳнаи мегуфтагиаш ҳанӯз омода нест, баъди 1 ҳафта тайёр мешавад. наздаш рафтаму гуфтам ки Бахтиёр ту чӣ мегӯӣ? охир ҳама чиз барои ин саҳна омода аст. гуфт дилам мегӯяд ки фардо ин саҳнаро мо бардошта наметавонем. рӯзи бад мешавад. мо ҷанг кардем. Бахтиёр гуфтам наход одам аз рӯи эҳсоси фардо кор кунад. вале бубинед ки фардояш чӣ шуд. ба ҳангоми наворбардорӣ якбора борони сағ зад, сел омад. барои наҷоти камера ман ба об ғута задам. дар паҳлӯям дар дохили об Бахтиёр пайдо шуд ва гуфт дидӣ ман нагуфтам ки бад мешавад. рӯзе модари Бахтиёр аз олмон занг зада гуфтанд ки рушд ёрӣ кун. Бахтиёр ҷиянаш давлатро дидан мехоҳад. вай писари додараш аст ки чанд сол пеш аз олам даргузаштааст. ман дар давоми чанд рӯз ҳуҷҷатҳои кӯдакро таҳия кардам. виза, коғази парасториро гирифтем. рафтем Берлин. то замоне ки ман ӯро дар ҷойгоҳи бемористон дидам, ҳеҷ тасаввур намекардам ки аҳволаш чунин сангин аст. вай ҳеҷ гоҳ дар бораи марг фикр намекард. дар бемористон наздаш модараш Октябрина Исматовна буданд. вақте ман ӯро дидам, такон хӯрдам. ман фаҳмидам ки ӯ меравад. чунки дар айнан ҳамин гуна ҳолат додари ман ҳам буд. дар 27 солагӣ аз ҳамин маризӣ дар пеши чашми худам ӯ даргузашт. фардояш ман бояд бармегаштам. мо ҳамдигарро ба оғӯш кашидем. ман гуфтам Бахтиёр, ман фардо бармегардам. ман метавонистам ки наравам. медонистам ки 1 ё 2 рӯзаш мондааст халос. вале ман ҳеҷ намехостам ки дар маросими дафни ӯ иштирок кунам, қабрашро бубинам. ман то охир бовар доштам ки ӯ бо мо аст ва ҳоло дар сафари корист ва ҳатман занг мезанад. шояд ман худамро ҳамин гуна таскин медиҳам. ман шабона парвоз кардам ва субҳаш соати 6 смс омад ки Бахтиёрро аз даст додем. ҳамон оғӯши хайрбодаш монд. вай ҳамон лаҳза ҳам мегуфт ҳамаш хуб мешавад, чизи дигар не, ҳамааш хуб мешавад гуфт.